салом ҳамватанони азиз, субҳи ҳама ба хайру шодӣ бод. Имрӯза влоги мо аз бозори вориси Сомон оғоз меёбад. Мо имрӯз барои харидани хӯрокҳо омадем ва якбора ма гуфтам ки нарху навора шумода нишон диҳам. Бо мо бошед ва бинед ки дар соли 2020 дар моҳи январ дар Тоҷикистон чӣ нарху наво астай. Тамошо кунед дӯстон, бо мо бошед, влоги мо давом дорад. ана инҷа саршавии бозорай, ана инҷа да мошинда овардиян савзии сурх 70 дирам килош. Бо ира лимча бигирӣ бо арзонтарай. И тараф да боша инес набинед. Ису амхе ошхонаи калон буд, хеле буд кор мекард. Ози ино супоридиян, иҷора будан супоридиян. Ба фикрам ки савдошон нағз нашид вақтои охир. Чизои авқотои беҳад ба мазаи нағз доштан. Якчанд бура медадаёси вақти абедаям ҷа мода бурда буд, хушрӯ буд. Ҳама ҷо тоза. Ана ҷошуна супоридиян иноям. Ози ма иҷа намедром, инҷа якду магазини оптовияй. Тамошо кунед, инҷа шалғам 1,5 сомон, ана и савзии зард 1,5 сомон, савзии сурх 70 дирам, 60 дирам, 80, савзии зард сафедча буринай у 1,5 сом. Анҷа картошкора тамошо кунед, картошка 3 сомон, 3,5 сомон. Агар килоаки гири 3,5 сом, лимча гири 3 сом. Бо уҷада ҳастай картошкаҳои масчо ҳастай, картошкаи ғончӣ ба картошкаи ҷиргатол. Картошкаи ҷиргатола мо михе халта кати 2,60 2,80, килоаки 3,5 сомон, 3 сомон. А картошкаи чӣ боша? Картошкаи ғончиву картошкаи масчо боша камака қиматтар. Халта кати 3 сомон, килоаки гири 4 сомон. Инамхе нарху наво. инҷа да мози донагӣ бигирем. Нархҳои донагӣ ҳама навистагиай қариб. Шумо худтон тамошо кунед, бинед. Инаи бринҷ ҳар хелай, мисол ай 13 сомона ҳастай, 18 сомона ҳаст, 15 сомона ҳаст. Нахуд боша нархш 10 сомон, 14 сомон, 12 сомон. Ина иҷада бо бринҷи майда ҳаста. Бринҷи майда боша 5 сомон, хубтараш, нави хубтаракаш 5 сомон. Рости гап, ман хеле хирсанд шудам ки савдогарои иҷа иҷозат додан. Вақте пурсидам барои сёмка, иҷозат додан. Корвон мерави, корвон бисёр таракон намемонанд. Иҷа да ман ҳамин ҷои донагӣ омадам, мондан. Ина иҷа чойҳои қоқи килоаки. Ино ай 15 сомон чойи қоқ сар мешад то 25 сомон килош. Чойи кабуд астай, мисол чойҳои инаи кулулаи Сулаймон буринай ваё ҳастай. Чойи ҳар хела. Тамошо кунед, бинед. Макарон 7,5 сомон килоаки, 7 сомон, 7,5 сомон килош. Иҷа да бо чиай? Иҷа инаи мош 13 сомон килош. Ана уҷа да бо чиай? Тарафта бине. Аями чойи кабуд чанд намуд номер дора? Ҳамино чанд намуд шай чойи кабуда? Уна қанди сафед 7,5 сом килош. Нами хел нархи наво. Ози иҷара мебинем, бо меравем ордхарӣ. Ма нархи навои орду, нархи чира равғанаш мода бо нишон метиҳам. Бо мо бошед. Инаи ваёям 7 сомон буд, ози 7,5 сомон шудай. Тарафа бине, тамошо кунед, ба касе писандай. Ва ғарибои азиз ба назар бигиред нархи навора. Барои медонам ки бисёрҳо дар иҷа оилаҳошон ҳастай, падару модарҳо ҳастай. Ана бинед ки нархи наво чанд сумай дар Тоҷикистон айниҳо. Ози ман иҷара чӣ кунам? Ҳамара сёмка кунам. Бо кӯшиш мекунам ки бо дигар васеътар карда нишон диҳам ҳамин нархҳора. Бо як чи дига ки нархи ҳамин пиёз ҳози 1,5 сомон, 2 сомон, 2,5 сомон. Вай ба калонӣ омайдагиш нархҳо анамхе мешавад. Иҷа да вай будай карам килош 1,5 2 сомон, гулкарам боша килош 5 сомон.
анаҷа равғанора бинед. Ман равғанои 5 литрара гап мезанам. Арай 55 сомон, рӯғани пахтая алейна 62 сомон, бо рӯғанои пахтаи 5 сомона ҳастай, 53 сомона ҳастай, 63 сомона ҳастай. анаҷа бинед 58 сомона. бисёр ами рӯғанои пахтае ки мебини 50 сом 55 сом ва ё 5 литр нестанд ва ё 4.5 кило навистагиай. баъд меган ами кило 4.5 килош 5 литр ҳисоб мешавад. анамихе инаҷа ҷои ордо омадем. орди нави дуюм буда 170 сомонаи ҳама арзонуш. ордои арзони вай нави якум боша, якум сорт боша 190 сомон то 215 сомон. 215 сомон и ай ҳама орди қиматаш. ордо ҳамаш 50 килояян. иҷа ҳам истеҳсоли Тоҷикистон астай айлелнабод, ҳам истеҳсоли Қазоқистон. ордои Қазоқистону Тоҷикистон бисёрш ҳами ордои ки Тоҷикистонай ба фикрам ки вая чӣ хеле гуфтан гандумшон ай Қазоқистон аю да Тоҷикистон ҳаминора мебуроран. ана тамошо кунед. инаҷа ордора инаҷа орди ҷонон будай 100 чанд сум гуфт 100 сум, дастархон 105 сум. инаи ордои 10 килоага боша. орди 10 килоага и будай 44 сомон. инаи рӯғанои ёям ҳамун нарх алейна 62 сум чӣ хеда боло гуфтум. инаи пахтао 50 сум 55 сум 60 сум. ина орди ина иҷа магазин дуромадем. тухм шидай 27 сомон ячекаш. ина мо ози ма ай бозор буромада тарафи хонара ҳакиям. ози уҷа я магазини дигай бо нишон метам. хариди мора бинай ози бо устарак мерем. бояд чи дигаам бояд бигирем. гӯштамаш монда сёмка накардам барое ки и бозори вориси сомонай. и бозорда бисёртар ами гипраземда и бозори вориси сомона я 3 сол 4 сол шуд ки шуданша. и бозорда бисёртар орд арзонай, равған арзонай, оптумай картошкаву пиёзу амхе чизо. бозори деҳқон ки бисёриён медонанд гипразем бозори деҳқонаша уҷада бисёртар мева, гӯшт ва дигарҳо бисёраю арзонаю интихобшан васеътарай. барои ама гӯшт нагирифтем иҷа як ҷои гӯштфурӯшӣ дорад тамом. насиб боша имрӯз не пагоҳ бо уҷа ки рафтам нархи гӯшту фаршам ма шумода ба навор мегирам. агар битонам худам рафта агар худам биравам. ина иҷа мактаби мо буд. инҷа бинед чӣ мондиян светофор мондиян. вақташда ҳамиқа маҷлисо мешид и тарафда ҷои вай набуд. амихе бозорам набуд ҳечи набуд. ами светофор иҷоза набуд амҷада мондам ба сабабе ки тараф раҳи тарафи хонаҳо набуд. барои ҳамун светофор надошт. бисёр дар маҷлисо ҳами масъаларо хезондем. инаҷа дегдонора бинед дегдонои тайёр дар маҷлисо бисёр хезонда буданд. ами талабаҳоям ами ваёям гап задан ки амҷада бояд мо светофор монем. ҳами хел баъд охир мондан барои кӯдакон нағзе барои ки бисёриё ҳамин раҳкати меоянд ай ҳамиҷа мегзаранд. хе бояд асосан ай поёнтарак бигзаранд не ки одат кардагиай ки ҳами меоянд то болора ҳамҷа мегзаранд. иҷа тамошо кунед. ина иҷада вай ки шудам шахсӣ поликлиникаи шахсӣ ба ҷои вай ки шудам курсҳои омӯзишӣ мисол забону дигар чизо мисол ҳар хел забонҳоро меомӯзӣ ин чизои шахсӣ ки шуданд. ма ози рафтестам поёнтарак да яктаи дига магазинай ауҷая ма бояд дар дичи гирам. ози ма мерам ауҷа ма шумода кӯшиш мекунам ки нархи навора да уҷаям аниқтар нишон тиям бо сёмка кунам. влоги мо давом дора бо мо бошед. чӣ гуфтан мехоҳем и моҳа нархи наво ай нархҳои у моҳа чӣ фарқ дора. имо орд 10 сомон арзонтар мо гирифтем. равған ҳамун нархи пешинаш будай. орд у моҳ 100 қиматша 125 сум гирифта будем. ин моҳ боша 115 сум шидай ҳама қиматаш. ай сабаби мо пухтупаз бисёр мекунем. барои мо кӯшиш мекунем ки ай ҳама орди нақстарша бигирем. ози мо меравем. дӯстони азиз ман тасмим гирифтам ки ҳар моҳ ҳамин нархи бозора дахӯрока шумода пешниҳод кунам. касе розия лайка биҷиқед.
ман ё нависед дар комментария ки розиед ки ман ҳар моҳ ҳамин нархи навои тоҷикистона нархи навои хусусан ҳами хӯрокара ба навор бигириму ҳами видео карда шумода нишон тиҳам. раҳа наздик омадаем аллакай ароба нархи ароба 10 сомон то хонаи мо у моҳ ҳами аробаам қимати дай у моҳ 8 сомон буд и моҳ 10 сомон шудай. мепурсанд ки то чандум этажа мо мегем 8 этаж намебаранд охир мегем 8 этаж ба лифт мебаред вай розӣ намешаванд 8 этаж беҳаман баланда мегам ҳамхе 10 сомон ароба озина хуштомадам мерава хона ма боша магазин дромадам ина иҷа магазина ина бине қаймоқҳои эронӣ 8 сомон кефир 4 сомон инаи питивои йогурто 5 сом инаи нежниёш 8 сом йогуртое бине 2 сом 3 сом 3,5 сом майонез 5 сом калонуш 10 сом инаи бине кадомеш нархош навистага бине онҷа ваяй плавный сырай сири хеле овкадагӣ 10 сом хозяюшка 3,5 сом, сливочный 2 сом, щедрое лето 5 сом, инаи ёш кремлевский ба мазатарай нисбатан 4 сом, херамо, инаи кремлевский калон 15 сом, колбаса покиза 1 килоаш чанд сом бош 15 сом буд, нарх шаидум бромад, сосиска килоаш 25 сом. Тамошо кунед, бинед, ина бине, инаи бринҷи 17 сомонаяй. тамошо кунед шакар 7 сом қанди сафед 7,5 сом набод ба фикрам 9 сом буд. ҳамватанони азиз ана иҷа тухм будай агар ячейка гири 28 сом аз сабабе ки калонтарай нисбат ба ӯ бозор нишон додагӣ агар дона гири тухм ҳамаҷода 1 сомон ячейкаш 28 сомон 27 сомон вобаста ба калону майдагиш. Инаи фатирора бинед чӣ қадр хушрӯанд ино 3 сомонӣ не хе чой кати мехӯри қанчой кати мехӯри и беҳад ба маззая резонак. ина нон инҷада 1,5 сомон нонбоё 1,5 сомон. дӯстони азиз албатта ки пеш аз амин видеора тамошо кардан албатта ки ба назар бигиред ки вақте ҳамин видеоро тамошо мекунед ҳамин нархи навое ки ман шумода мегум ин нархҳо аз рӯи нархҳои бозори гипрозем гуфтаистам ки нисбатан ин бозор арзонтарай ба дига ҷо мисол 5 сом 10 сом аз дига бозорҳо фарқ дора. мисол мо картишка агар 3 сомон да мо боша холаи ма да вай зиндагӣ мекуна пеши цирк зиндагӣ мекуна ваёда аллакай мода 3 сом боша ваёда мумкин 4 сомай ё ки 5 сомонай. барои мо худотонам ба назар бигиред ки нархи иҷа ба нархҳои ҳамун ҷои хитон камакак минусу плюс дора яъне ки ё болоя ё камакак арзонтара ай нархора. на касида писандай давом тия тамошора бинед иҷа чӣ нархай инаи шоколадҳои Alpen Gold 7 сом будай иҷада анаи ваёша ини калонош чанд сом буд 15 сомон будай калонош Alpen Gold калон ин ёшам 7 сом воздушниё. дар иҷаям будай руғани алейна 62 сомон 5 литра. мо имрӯз 58 сома руғани пахта гирифтем аз сабабе ки пештарак ма алейна айвай гирифта будам барои пухтупаз ай супермаркети осияшон ай супермаркети пеши садики осияшон 60 сомонда гирифта будам. анамихе имрӯз руғани пахта гирифтем барое ки мисол авход кардан бисёртар пахтара истифода мебарем хеле рӯшантаракай нақстаракай ба фикри мо ё алейнара руғанои хеле вая мо барои пухту паз мегирем бисёртар. инаи пачка кофеҳои 3 в 1 10 дона дора 1 сомони 10 сомон будай ман намудонем хе мазаинам хелиш. нархи айна собун рамиса бо мегум ҳози рамисо ферио даиҷа будай 7 сомон 8 сомон калонош бо қиматтарак ами майдош ами хел рахшам ҳами хел 7 сомон бо чи айҷада айнои мифои 2 килога
мифҳои 2 килога ҳастад 28 сомон 30 сомон. Инаи спайсову инаи барфо 7 сомон 6 сомон 8 сомон. Близна 8 сомон. Инаи ёшахтон мебинед. Инаи сирхакои 12 сома барои тоза кардани унитаз нағза тоза мекунам як борошака. Ина учёнок бо инаи нархҳои битаваи химия. Бинед чӣ хеле. Дӯстони азиз, имрӯза влоги мо ба охир расида истодааст. Ба касе писанд омад амихева ё ма кӯшиш мекунам. Инаи ҷада бинебо инаи мурғи Муминобод килош 26 сомон будай. Диде? Анаи канадский сосиска иҷада будай 22 сомон, уст дигариш сирхш боша 19 сомон. имрӯза влоги мо ба охир расида истодааст. Касе дар маъқул шидам хел видео пас бо мо бошед, лайка биҷиқед, дар канали мо подписатся кунед ва ма дар навбати худ кӯшиш мекунам ки дар ҳар як ҳами видеои худам ягон навигариро ай Тоҷикистон шумода фаҳмонам, ягон чизи нав ё ки ягон чизи шавқовар. Ба касе писанд аст, моро интизор шавед. ҳатман колокольчика ҷиқед ки видеои моро чӣ накунед, видеои моро нагзаронед. Пас бо мо бошед. Хайр, то влогҳои оянда, дӯстони азиз.